салом тамошобинони гиромӣ, мо дар барномаи пешинаи худ дар бораи репа ба зинаи баланд баровардани барон гап зада будем. имрӯз ҳам якчанд хабарҳои хуб дар ҳамин мавзӯъ ва якчанд корҳои шидагӣ дар дарини репи тоҷик гап мезанем. яъне диси Карлеон да Шахер ва диси Шамеки Мистер Хед да Сиван. шумо тайёр бошед, мо тайёрем. рафтем. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. барон нафаре буд ки аз солҳои 2010 то охир вақто қариб ай ҳама реперо ба гапҳои хубу ба читкаи ба қувваташ ба кулли фарқ мекард. то соли 2019 барон кӯшиш мекард ки ғамзадода чӣ будани репа фаҳмона, аммо ҳар карате ки барон дар трекош ягон гап мегуфт, лирико ба зидди гапш мебиромаданд. солҳои сол мубориза байни чихеле ки меган нигеро ва ғамзадо давом меёфт. ғайр ай барон бисёр буданд нигерое ки баромадҳои хуб ва трекҳои хуб мекарданд. не ки мавзӯи мо хусус дар бораи барон ай. соли 2020 барон хондани трекҳои лирикара сар кард ва ба ин кораш тонист бисёриёро фаҳмона ки лирикарам репи хуб карда мешава. дар ҳар як канори ватан треки инстаграми барон садо медод. ин трек тонист то гӯши эстрада рафта раса ва эстрада ба репи тоҷик каме ҳам боша назар кна. баъди треки инстаграм барон треки парижа хонд ки ин трекиш барона полни ба уровни мейнстрим бировард. дар ҳар як консерти эстрада барон даъват карда мешуд ва дар ҳамон консертҳо баронам ба қатори ҳофизо баромад мекард. вай тонест ки чашми мейнстрима ба репи тоҷик расона. барои ҳамин кораш мо мегем ки барон тонест репи тоҷика ба зинаи боло бирора. баъди барон сар шуд ҳаракатҳои Сиван. агар шумо бигем ки розӣ нестен дар пешрафти Сиван, ин фикри шумо ай. не ки мо ба дили пир мегем ки Сиванам тонист сар мехича дар пешрафти репи тоҷик мона. Сиванам аллакай трекош ба қатори трекҳои барон ва бах 84 дар ҳар як мошин садо метиҳад. мо худмон шоҳиди ҳамин ҳолат шудагем. Карлеон ам тонист коре кина то гӯши мейнстрима раса. Карлеон трекҳои бисёр хуб карда истад ба мисли Моҳпари, Герои и героиня, Ноли Ноли, Ҷони Ман, Фара ва дигар трекош. Шабнами Сурайё дар треки Герои и героиня рақс мекуна ва дар инстаграмаш мепартояд. видеоша мемонем то шуморам бинену шоҳид шавен. айдоми модоми ҳуметова гарини хушруметова бо вақте бигудиша метова. хулас биёем ба мавзӯи аввала бармегардем. тақрибан 2 ё 3 рӯз пеш мо дар историяи барон ва мубориз дидем ки ваё якҷоя трек карда истиянд. инам барои барон ва барои репи тоҷик як пешравии хуб ай ки назар ва ақидаи мардум дар бораи репи тоҷик дига шава. ваё ваъда доданд ки трек ба қарибӣ мебирояд. ин ахтон бинен тамошобинони муҳтарам. салому алайкум дӯстони азиз, салом барои ҳамаи шумо. худи ҳозир мо қарор дорем дар шаҳр ва ба наздикӣ очень скоро вас ждет очень крутой совместный проект с братом, с бароном. иншааллоҳ ва бародаро интизор бошен. мо қатъи мубориз тасмим гирифтем ки ягон чизи гаренӣ кинем, ягон навигарӣ кинем ва шуморо хирсан кинем. BMW чӣ хеле BMW гарени. тамом. бисёр саволи нас суруди нав ба наздикӣ интишор мешавад. аниқтар аз рӯзи 14 феврал бисёр суруди хуб, бисёр суруди романтикӣ барои ҳамаашо писанд меовад. интизор шавад. ташаккур. саволи навбатӣ бисёр саволи шавқовар. қатъи барон дуэт мешавад ё не? савол абе? қатъи барон мешавад суруд меояд? баъди сир кардани лонли Шахира Айхезе, Шахир бисёр дисову бисёр намёко зада буд. яке аз дисош трекеш буд ки дар клипаш Хезера қатъи шонамси дар метиҳанд. гапошон қатъи лонли беҳад безеб мерава. дар барномаи мизи реп Шахир биромада бачаҳои Хезера мега кадом кори кардагиша хато медонанд, биромада доказат кунанд. не ки бачаҳои Хезе дар ҷавоб ҳичӣ намеган. дар барномаи пешина мо гуфта будем ки Шахир сторис карда муроҷиат ба ҳама мекунад ва мега касое ки мада дис задагин ба хубӣ ай ҳама ҷо удалит кунен ки ҳатто хонагиётонро раҳм намекунам. не ки баъди историси кардаи Шахир Карлеон я треке бо номи мардӣ бировард ки дар ӯ трекиш гапош дар Шахир дахл доранд. хулас идис дар Шахир буд. Шахир як вақт дар инстаграм сторис карда гуфта буд ки коре мекуна ҳама ӯро афсӯждат куна. Карлеон махсус ана ҳамин гапи Шахирда дар дис атве додагиай. марҳамат хитон гӯш карда шоҳид шавен. Я балока топ да брома то на бром захиракам я галато медонам секрети пон то то на мотор то на мастопкам. ба гуфти шумо Шахир дар ин диси Карлеон ҷавоб метиҳад ё не? фикротона дар комментария нависен.
сиван дар треки поколения қатирайдер ралик ва бигустатр хондагиш бисёр гапҳои безеб гуфта буд. И гапа мо дар барномаи пештара гуфта гузашта будем, не ки мо фаҳмидем ки текстои сиван ай текстои батлш қатъи нави KMC-анд. видеое ки шумо мебинем баъди батли сиван навик ба навор гирифта шудагиай. дар навор дида мешавад ки сиван текстоша бо чеҳраи хирсанд хондестай. ин маънои бридани батла дошта бошад ё не? Не ки дар треки поколения номи навик нест. Хулисои навиктон геайбо дедегенерат ба сари делотона омад бира. шамаи ки мистер Хек гапои сивана ба худаш кашида дар сиван диш зад ва дар гапои сиван атве дод. мо гуфта будем ки чихе шам сивана айсектор сир мекуна. дар ин трек шам айсектор сир кардани сивана ёдовар мекуна ва бисёр гапои дағал нисбати сиван мега. хулас аллакай дисти шам биромад ва пешкаши мухлисои репи тоҷик шуд. Падари репи тоҷика бобошум тварто то дари хона барона медавиб дата саги улосам писарод меросай да сектор ма босум да сарите тросай. тамошобинони гиромӣ ин буд якчанд хабарҳои тару тоза. ба канали мо обуна шавед, зангулав лайкам фаромӯш накунед. хайр, то барномаи оянда.